Касе ки эфири мана мебинад, бародаро, мо қарор дорем дар шаҳри Казан. Баъдан, бародарои қанди наботи ман, срочно чор мошини фурӯшия. Ҳозир номроша менависам, ҷа закрепить мекунам. Чор мошини фурӯшӣ. Ҳозир як лаҳза. Қатиш занг бизанед, суҳбат. Ман дар ҳаёт дута Опел фурӯхта будем. Соҳибош омадан, хай, ба сухан бовар кардан, аммо бояд бибинанд. Усто бурдан, чӣ кор кардан, мутаассифона таш писидагӣ бурмад. Як Опел буд, як вақто ёдтон боша. Баъдан як Мерседесига бо фурӯхтем дар сини Смоленский область, бо ҳамун моторш чизе буда ё чизеш проблема. Ҳар кадоми шумо ақл доре, ақли солим доре. Ҳо, мо реклама мекунем мошинора, мо мошиншинос нестем, не ки илтимос. Шумо 500 000 метиҳӣ, 1 миллион метиҳӣ, 600 000 метиҳӣ, хоҳиш мекунам, ҳамон кира мошина бисанҷе, бибине, бародаро. Хоҳиш мекунам, илтимос, сад илтимос, бародаро, мошинора дидаву дуниста бисанҷе, баъд бигирӣ. Ина боз ман илтимос дорам. Ҳозир ина чор мошини фурӯшия ҳам метавона под выкуп битиҳашон, яъне ба такси тайёранд, ҳам метавона ба чи битиҳашон, под такси, под выкуп, метавона наличный, яъне наличный, албатта арзун не ки мошино а 1 миллион болоанд. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракату, бародаро. Худованд хайртон диҳад. Хоҳиш мекунам, бародаро, илтимос, хоҳиш мекунам, мошинора хариде, пеш аз харидан сум додан бисанҷе, устотона баре, тамоми чизи ҳам мошина бибине, бародаротан. Илтимос, ман илтимос мекунам. Алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Ҳамон рақами мошина бинавис. Ассалому алайкум, Муис акай, Муис Сардорам. Бачаҳо, ҳозира шумо дар шаҳри Казанам, бародари азиз. Ҳар нафаре дар шаҳри Казан ҳасте, агар баъд эфирам диде, ман дар ҳамин ҷамъ, илтимос, биёед дар будагӣ худам, аввалаш худованд скидкатон кунам, яъне консултатсияш бепулай. Ҳамин ҷа ҳастем, иншаалло, ман фоидаам ба шумо, ба халқи тоҷик мерасам. Мардами шаҳри Казан, шахсоне ки ба сабабҳои гуногун мӯҳотон, ришотон, қошотон рехтагӣ аст. Хуб, ҳозир рақамҳои чия менависам, дӯстони азиз, рақамҳои мошина менависам. Ҳамҷа занг бизанед, кадмет ки мехоҳед такси бизанед, кадмет мошини харед, илтимос, занг. Ман дина омадам, бародаро. Ман Фаридун калумте чи Фаридун маём, Фаридун кулуште. Фаридунҷон, сози чӣ хеле дати бад надори, ҷа иҷоштиф. Фаридун, Фаридун, ози азам, Фаридунҷон. Хуб, хуб, ина кай омадӣ? Дина омадам, бародари азиз, дина ай Тоҷикистон мо омадем. Хуб, ключ додам, Фаридунҷон, бародаро. Ба он хотир, бародари азиз, бародарони ханд, илтимос, ҳар чизе ки мо реклама мекунем, ҳаракат мекунем чизи ҳалол, ҳаракат мекунем ки одамои боварӣ, шинохта, дидаву дуниста, санҷида. Аммо ин техникаш, хоҳиш мекунам, бибине, бисанҷе, баъд бигире. Илтимос, сад илтимос. Хуб. Хуб, бародарон, салому алайкум. Салом ҳамада, бародарон. Хоб, аммо муҳи чӣ, муҳи хта ё ки ай коми дига, муҳи хидмат, бародар, ай муҳи хидмат. Э бибиби, салом алейкум. Нестаги, чӣ нестаги? Хуб, бачаҳо, ҳамҷа 20-30 нафар нигаҳ доред. Ҳамун рӯи экран мана дидасе, телефоно дастиса, дар рӯи экран ду бор бизан, хуб бизан, ду бор бизан. А бача бекор боши, як бор занг бизан. Кадмед мехоҳед суҳбат кунед, бародаро, телеграми Бобоҷон 88 бидроe, ссылка ҳамин эфира парсам, пайваст кунед, суҳбат кунед. Ина, бародар, ҳамина нигаҳ карай суди. Ина мисол мегам, ҳамин телефон ая, ҳамта нигаҳ доред, ҳамта нигаҳ доред, ки як бор ҳамин гапи мана бигӣ, ду бор дар рӯи экран бизан, ҳамта бизанед, бизан дар рӯи экран ду бор. Чанд кас мезанад? Ман бародар нестам, духтараки ғармиам, худо ҳидоят кунад. Чӣ хеле шумо мошин будан? Мошино суратошо дар главный мондагӣ, па такси тайёр кардагӣ, бародаро, па такси. Ҳам соҳиби мошин ҳамҷа боши, плюс монда, ман чиз монум. Бобоҷон, аз пули масҷид мӯи сар зади, Аллоҳ ҳидоятат кунад. Беақли чи қатъи масҷид безор мекунад. Мемри, брадари, кадмоз кунӣ. Дар ҷои Казани ман дар чун гиҷош, хулоса, оз мебинам, оз мегум гиҷошай. Дар ҳамин центрам, хулоса, центрам визиткаш гиҷоши. Салом алейкум, ҳоҷӣ, мегум чикри жори, чикри ҳаст, чикри ҳаст. Хуб, бози бародаро ма чи э бача, ҳози як лаҳза. Хуб, дар шаҳри Казан, дар шаҳри Казан, дар улицаи чиай, улица. Салом алейкум, чиҳол дорӣ? Улица Пушкинам хеле. Ака Фардун, хеле худо хайрте. Сиёҳ алаф чӣ дорем? Доран, ҳамун хеле чизое доран, дар ҳамун ватсап менависад. Чо ака Фардун? Шукр, раҳмат, шудам. Сози хубе? Салом алейкум, бародар. Чо кардӣ? Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Ина мегум, озам тамана нигаҳ дорам, инам ки телефонро сероно нигаҳ карастиям. Ҳам дар экран ду бор ба чиликош будан намезанам, бибин. Э, задани чилигу сувеста акам ақорат накунам задан шумо. Э, ку сара хам ку мух чанд қабр бурма. Иншаллоҳ бурма. Иншаллоҳ мебура. Иншаллоҳ мебура. Ташвиш наша, дӯстам. Уже э бурмадан сар шид. Ҳамуҷо вообще мух доштам? Не, ина мегӯям, хай, ҳамин точка точка буд, хе набуд. Мебура, дӯстам. Аймина он хе алапесак шида буд, просто дар чӣ будам, дар ҳаҷ будам, қана метофтам мардум. Ай ки ҷо бигирем адресҳошонро? Ин ҳами рақаму хати занг бизанӣ: 904 604 85 70. Ҳозирам ҳаст дар оҷо чикри кри? Чикри не, дар оҷо нест, дар ҳамсоягиш бо мефурӯшам. Не, мақсад ҳозир чикри ҳаст. Ой, дар Тоҷикистон нав вақти чикри шуда. Ма рафтам ба худу, нав вақти чикри. Э, ин сол чота хунук, ҳамин модам хунук ҳамин. Коро чӣ хел? Саломатӣ чӣ хел? Шукр, раҳмат, мешавад. Ҳамин рӯз чӣ кардам? Рӯзи 24-ум дар записать кардам барои укол, охирон уколак. Иншалло мебура. Ҳеҷ зиқ наша. Айта бой қаки дошт, ай ман вообще надошт, ин алҳамдулиллоҳ, бибин чӣ хеле шиде, як бобоҷони бемух, соҳиби мух шид. Чанд мошид айхта? Ай ман ина ҳафт, ҳафт урмад, ҳафт. Якум этапам ҳафт, дуюм этапам се. Инҷа калай коли. Мехай, уже ма кам кам биромада уже. Илтимос, пештар биёрен, скриншот кунам. Номероро мегам. Сари каламу буровард. Бале, э бачаҳо, ҳамаи соҳиби ҳам мошин гиҷо шид? 904 604 85 70. Бародаро, фархорӣ, лабай, лабай. Майли, Фаридунҷон, Алло баракатия. Алло баракат. Хуб ҷон. Чӣ хел ударид мекунад? Акай бобоҷон, киҷо гирем доруи мӯи сара? И дору нестай, бародаро, мешунанд, мӯи сара мешунанд, бародарони қандам. Ия мешунам просто. Охи биро, бидро дами кадмет ки мехоҳӣ ки суҳбат кунӣ бародаро, дар чӣ бизанӣ? Дар ҳамин Телеграм поиск бизанӣ Бобоҷон 88 ссылка партагем. Ҳамо ссылка ахирон бидроем, ҷа суҳбат кунем. Ягон савол оиди мӯи сар, оиди чикрӣ, оиди мошин пошин дошта бошед. Очи Тоҷикистон рафтӣ? Ман ай Тоҷикистон омадам, ҳозир дар шаҳри Казанам бародаро. Амад бобои ҳоҷӣ, Худованд аз шумо розӣ бошад, саломат бошед. Ман блогерам. Брор да чахчах кунем. Алло ҳидоят мекунем. Ҳозир ман як сари даҳанма хушрӯ кунам. Сари даҳанма хушрӯ кунам. Ҳозир як лаҳза. Ман оиди тӯй гап мезанам, мехоҳам тӯй кунам як блогер қатӣ. Ох, тӯя ба блогер мекунӣ? Ту ягон ҳофиза, ягон мулло, яъне ки муллогӣ пора муллогӣ, ҳофизӣ пора ҳофизӣ мекунӣ. Ай чизи блогер чӣ мея? Ба ғайри хӯрдан. Ман ҳозир ҷарроҳӣ медурам. Ҳозир як лаҳза. Блогер бигирӣ, ман намедонам охи хеле. Ту мардаки занаки охи? Ягон кас нест, мини миён бодонде. Духтар. Духтари дар инҷа чикор мекунӣ, брат? Айдеми зиндагӣ ча? Айдарни ютуб блогер мекунӣ, одами блогерро наков ки як ҳаёт тоқа хов мекунӣ. Хуб, бародари азиз, ман шуморо нишон медиҳам. Рафти ҷарроҳия. Рафти ҷарроҳия нишон медиҳам, дӯстон. Ҳозир. Бобои лангари тир. Ин ширкати оғоз медиҳад, дӯстони азиз. Мисоли гап ҳаминҷа сар мешавад. Ҷо ҷои истироҳатгоҳ шунай, яъне қабулгоҳ, ҳеҷ меоянд, мешина оғоз медиҳад. Шумо тоқа хов менӣ. Барое ки блогерҳо ҳама вақт дар гаштанд. Баъд тоқа мемонӣ. Ин калидораш бародарон, нехайҷа ов мехӯрӣ. Инеҷа медрой. Показать же? Ин бачаҳои тоҷик. Это наш врач. Ин бародар. Салом алейкум, брат, давай с тобой поговорим. Можно вопрос? Сколько графт у него сейчас? 4500. А? Сейчас посчитать. Бародарот, бародари моро мӯи сар мечаспонанд. Чӣ хеле ака? Шароит ҳама тенҷай? Парвардигор шукр бития. Хуб, бародаро, иҷа ҷои якум шунай. Закончили, да? Хуб. Ака намеша ай мерган бигирем дар сар часпонем барои якуя намуд сахт мӯй сар мегирам. Ман бобои Мерган, Аллоҳ ҳидоятон кунад. Алло, лаба Абубакр, успеть накардастам смсро ҷавоб тим, бахшиш. Хуб, байсар нависӣ. Хуб, акай бобоҷон, ҳамин мардак бояд чанд зан бигира? Багира якта, якта. Ҳамин инсон мусалмон бояд якта. Э, не, навистаги моро хон. Успеть накардастам, айсар нависӣ, хоҳиш мекунам. Бачаҳо, инами телефона мана нигаҳ карда истода, инамҷа 30 нафареё. Дар рӯи экран ду бор бизанем, ду бор просто ба чиликат бизан. Чандта мезанад? Хуб. Хуб, ишин намеша. Ту дар ҷои? Ман дар чӣ? Дар Казан, дар Казан. Дар шаҳри Казан ҳозир. Дар больницаи Оғузмед. Ягон бародаро бихоҳем чахчах кунем, биё суҳбат кунем. Бобоҷон, чӣ ба лайк металбен, ягон фоида ҳаст? Ай лайк. Хуб, лайк фоидааш ҳамин ки инамҷа 20 нафар навистагия, иштагия. Агар ки ҳаминҷа ду бор лайк бизанем, мисол мегирем, дар рӯи экран ду бор бизанем, лайк шава. Лайк бисёр шид, одамо ҳамин дар ютуб паҳн мешавад. Одамо бисёр медонанд, суҳбат мекунем. Болоро бихон. Чӣ механдӣ? Болоро чӣ навистагӣ? Ала мебахшӣ, мерам шу менам. Бира шукр. Фархорӣ. Ке теқа мазоқ карда истодӣ? Созит инҷа, алҳамдулиллоҳ. Чӣ кор менӣ дар больница? Ман ҳаминҷа мух часпонда истем, бародарои тоҷик ҳамҷа омадиян, мухшо часпонда истем. Як ду кас як як бора. 4 нафар буданд, скидкаи хубшон карданд. Ҳозир баъд бо ай ҳисоби ҳамин ширкат чӣ мекунанд? Яъне падаркҳои калон метиҳанд. Чӣ мекунӣ дар больница? Гуфтам ку. Бобоҷон, Муҳаммадлатифи детский неврология мешиносӣ? Ҳамкурси мане. Муҳаммадлатифи неростиш. Мегӯм марди чиликта якта бука, я зан, мегӯм ду чилик мевардорӣ. Чанд сум будай? Ай чанд сум ай вобаста ай калисара брат, бигиди ходите. Это пишите и Кемал брат. Да, дига надорем шумо. Чи кори дига надорем шумо? Не, не, мо кор кардем, мо дар корем, формам тоза кунем. Реклама карда буди ку дар Москва. Бародарҷон, ман фаромӯш мекунам ба Худо. Ман фаромӯш мекунам. Ман реклама мекунам, мерам ба раҳм, дига намедонам. Бисёр бародаршо хел бинам, ба лицо мешиносам шу. Чанд зан дорӣ? Алҳамдулиллоҳ, якта мегум. Акай бобоҷон, чанд рӯз дар Тоҷикистон истодӣ? Як 15 рӯза иншаллоҳ. Бобоҷон, барои ҳамин мардинагиро ба қувват кардан ягон дору доред? Ҳамун корхона занед, бале ҳаста, лечени кун соз мешавад, бале. Ина, касе ҷавобта гуфт. Закрепит. Бародаро, касе ки мӯи сар мечаспонед, дар поён навиштагия номер. Номери 904 604 85 70. Алҳамдулиллоҳ, меги ду чилик нишон метӣ. Охи, яъне ки як чилик нишон додан ман дӯст намедорам. Ин чилик якта медонӣ барои чия? Агар дута иша нишон битӣ, бо медонӣ, бо факё қавр бало мешавад. Ба он хотир дута кунӣ, ба қувват мешавад. Одам бояд як зан, як зан. Бародаро, як хоҳиш мекунам, ҳамин гапи мана мегире шумо. Фақат ба хотири Худо. Касе ки ҳамин розия, ҳаминҷа плюс бинависад. Плюс кунад. Просто плюс кунед. Да, заходите, пожалуйста. Вы мне не мешаете. А у вас рубашка надори, яка? Ягон рубашка, ягон спортив? Да. Ну, потом дома надо его придется резать. Яъне ду рӯза буроварданаш наметуни, акаҷон. Сарат шоби нашака. Помогать? Давай, в стену. Да, это снять надо. Exact. Цветочная цель, да? Пакет положим. Операция чӣ гузашт? Чанд соат гузашт? Ҳашт соат филм кардем. 8 соат. Истироҳат кардед, зато. Зато муд меброя, беташвиш. Як камака азоб мекаша, алҳамдулилло, хуб меша. Тоза кана пишти калата. Ҳозир, як лаҳза, ҳозир мегум ту, бародари азиз. Фархорӣ сухта, и фархориро сухта гирифта. Бобоҷон, асл тавалдарагӣ ростша гӯ ва хиёлчӣ. Ман ай ноҳияи Раштам, бародаро. Ман тоҷик ҳастам, аслан тоҷик. Хуб, ҳама ҳамиҷа ҳам, бародаро. Ҳоло як одамо бисёр шаванд. Ман эфир даштагӣ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Вақт ба пеш, дӯст. Саломат бошед, саломат. Фархорӣ ҳечи нагирифт. Дюм даётуш чи шу меко. Дум дум. Хуб, бародари азиз, кам шид одам. Одам бисёрта шаба бигум ту. Хайр аст. Зато чи? Ҷа чӣ разборе рафта дода? Чӣ рака? Оиладори шумо? А ӯ шарикат беоила буда? Ӯ шарикат беоила буда? Бале, бале. Мой зан бояд мо часпонам, дорог часпонам. Не, ман зан дорам, шукр. Шумо часпонед? Ман часпондам, ман 7 моҳ пеш ман кал будум. Показывай, пожалуйста, мой фотографии есть? Ты его не видел, что ли? Нет, это его брат привез сюда. Да. Показывай мой фотографию, как я, какой лист я был. А, конкретно кал был. Да. Ҳозир одам бисёр шаб мегум. 7 моҳ. Вале бо мудаи ба ин трош немош, постригать кардам. Видишь, какой был? Ты в эфире? Да, поднимается. Э, бачо, ами разница ҳастай? Где он? Ай, где он? Куда пошел? Э, что-то случилось, брат? Кемал, куда пошел эта фотография? О, брат. Полиш сделай ему. Бачо, ин ами мӯи сари кали манай. Бибини? Это, братья, за 7 месяцев результат, поэтому 7 моҳ. Прям идеального результата пока не ждите, за 7 месяцев это очень хорошо. Ҳоли 12 моҳ дига дар кор. Еще у него где-то для года сколько есть? 5 месяцев есть. Ҳоли панҷ. За 5 месяцев еще погуще будет. Да. Еще 5 месяца. Бачо, диде, мӯи сара диде, чӣ кал будам. Кал мегуфте, рост мегуфте, аки дигар рост намеги, айҷоз кал наге. Бобоҷони прическа буги. Да, мощный посадили вообще нормально. Вообще, вообще, бародарон, надо. Аму кали, чи? Калидам шурӯъ буде. И свой фотограф покажи, брат, тоже ему. Минуту приду. Та аму калида хушуби саломат. Кароматулло Ҷӯраи Наҷибулло. Зато зато. Бачаҳо сар мекунем. Салом алейкум. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Касе тайёрай фақат як бор гапи мана бигиред. Касе тайёрай ки як кор мекунем. Ҳам як номра ман нишон метим, ҳам як скриншот мекунем. Як бор гапи мана бигиред, ман гапи шуморо мегирам. Ҳар ки моро ёд кард, дар кали морам ӯро ёд мекунем дар муҳдорӣ. Ваҳдат ба пеш дӯстам, саломат бошӣ. Бародаро ман бобоҷон дандун кай мекунӣ? Иншоалло Москва бирам дандунам мечаспонам. Бачаҳо ман эфира хомӯш мекунам. Бихел нашид. Баъд аз сари нав чикор мекунам? Эфири нав мекунам ки дар оҷа дига пайваст карда намешавад. Сараш кун хай. Хуб бародаро. Ай сар эфир менам бидурои хоҳиш мекунам. Акай ҳоҷи Ҳаҷар ҳуҷуруш бач кардӣ? Ҳоҷи Ҳаҷар ҳуҷура бач кардӣ? Ай сар эфир мекунам дӯстон бидурои. Майлаш. Намози шом мешавад.